Худованди меҳрубон ҳар яки мову шуморо ба роҳи иҳдина сиротал мустақим ҳидоят бифармояд. Бародаре ки яъне дар шаҳри Россия дар дохили дискотека задиянаш, буровардиянша, дар берун ҷон додай ва дар мардум муаррифӣ кардиянд, ки ӯро мошин задай. Субҳоналлоҳ! Ай Аллоҳ чира пинҳон мекунед шумо? Худи шумо буге, бародара, оё ай Аллоҳ ягон чиза пинҳон карда мешавад? Дар дискотека буди, ай задиянша, дар дари дискотека буровардиян, дар берун ки ҷон додай, натонистиянша. Ки ки наҷот мета? Вақти Аллоҳ ки наҷотут ната, ки наҷотут мета дигар? Ҷавонои азиз, апаву хоҳарои азиз, барод, бачаҳое ки мере дар Инстаграм, дар дарини дискотекаҳо қати духтарои урён, қати духтарои луч сурат мегире, дар дастотон кальяну дар дастотон трубои дуроз дуроз даҳанотонда мемоне, ӯ дуд мебуроре, акс мегире, мемоне, гуноҳи худтона дар мардум нишон мете. Яқинан бидоне, бародарои азиз, ки як рӯз анамихе ба ҳамун монанд ин бародаре ки ай дискотека буромада ҷон дод, маст буд як, мартакиби зино шуда будаст ду, ки ҳама наворош дар телефонаш вуҷуд дошта. Наъузу биллоҳи мин золик. Дар падару модариш гуфтиянд, ки мошинаш зада. О, шумо ай падару модар пинҳон мекунӣ, ай Аллоҳ чӣ хел пинҳон мекунӣ? Вой бар ҳоли ӯ, вой бар ҳоли дури қабри ӯ, вой бар ҳоли ӯ, вой бар ҳоли амале ки анҷом додааст. Имрӯз дар бародарои мо ҳамин кор модда шудагиай. Дискотека меранд, сурат мегиранд, мошиношонро ҳар фирқа мекунанд, моддаҳо мекунанд, либосҳои танга мепӯшанд, бо дар дастшон ҳамун наклейка меган, чӣ меган, ҳамтарияи мечаспонанд, очкиҳо тарафи боло. Наъузу биллоҳ. Мо чӣ сурат мегиранд, дар Инстаграм мемонанд, бо ҷоҳилову нодоно медоранд, дар ҳамон лайк мемонанд, гуноҳи худшонро дар байни мардум муаррифӣ мекунанд, ки бине, ки ман фалон духтари урён қатӣ сурат гирифтам. Ҳеҷ духтаре хушбахт наметавонад шуда, вақте ки қатӣ ҳамин писаро оила барпо мекунад. Ягон духтар хушбахт хуша эҳсос намекунад ва дар зиндагиш нафаси озод намекаша, то он даме ки қатӣ писаре муомила мекунад, ки ӯ писар дохили, яъне ки дискотека шидагай, ӯ писар дӯстое дорад, ки ай Аллоҳ дуранд, ӯ писар сигареткашай, ӯ писар арақхӯрай, ӯ писар зинокорай. Ягон духтар умед накунад, ки ай шахсияте ки Аллоҳ аз Аллоҳ ӯ шахсият дорад, Худоро намешиноса, ягон вақт ӯ фикр накунад, ки қатъи ҳамун шахсият ӯ хушбахтиша, яъне ки метавонад ба даст оварад. Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам мефармояд, ки хушо ба ҳоли, яъне заноне ки мардони солиҳа мегиранд, ва хушо ба ҳоли мардоне ки занони солиҳа насибшон мешавад. Вале вақте ки мехезӣ, суҳбат мекунӣ, ту ай куҷо медонӣ фалону беҳмедон? Ма аз куҷо? Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам дурӯғ мегуфт? Оё Худо мега поко барои покояй? Наъузу биллоҳи мин золик. Вақте сухани моро қабул намекунӣ, сухани Аллоҳ ҳам низ қабул намекунӣ. Чаро Худо гуфт поко барои покоянд? Ба он хотире ки вақте ки пок қати пок якҷоя шуд, шукуфон мешавад, олам дигаргун мешавад. Имрӯз дар Тоҷикистони мо дар як рӯз 34та оила вайрон мешавад. Ай сабаби чиай? Ай сабаби Инстаграмай, ай сабаби Фейсбуку қавру балошай, ай сабаби имову вайбершай. Ки падару модаро, нисбати фарзандотон эҳтиёт бикунед, агар хушбахтии эшонро мехоҳем. Барои падару модар фақат хурсандии фарзандаш муҳимай, барои падару модар фақат чеҳраи хандони фарзанд муҳимай, барои падару модар ӯ қасру ӯ мошину ӯ чизо, ӯ пулу мол дар кор нест, лозим нестай, ҳатто барои ҳеҷ кас лозим нест. Маликаи Ҳинд дар китоби худаш менависад, ки имрӯз тамоми олимои дунё, тамоми мутахассисои рӯи дунё китоби ӯ баҳраманданд, мусулмон буданд. Дар китобаш менависад, ки агар ҳазорон, агар дар қасрҳое бошӣ, вале шахсияте ҳамроҳи ту набошад, ки ту ба ӯ дарди дил карда битавонӣ, яъне ки ӯ тура бифаҳма. Қадри тура бидона, не ки агар дар садҳо қаср боши, не ки ҳамун шахсияте ки, яъне шавҳарут ки агар қадри тура надонаву тура ки дӯст надора, ба ту муҳаббат накунад, пас ӯ қаср ягон чи ту барои ту фоида намерасонад. Ягон чиз барои мо фоида надорад. Имрӯз бача чӣ мега? Очаш да занг мезана: «Очаҷон, барои ман як духтаре биёв, ки духтари бонамоз боша. Оча, барои ман як духтаре биёв, ки ӯ ё ки мактаб нахонда боша, ё ки ягон кас надида боша, ягон кас қати ба телефон гав назада боша». Бародар, ту пеш аз оне ки ихали духтар аз Аллоҳ мехоҳӣ ва оча модар тароӣ мекунӣ, ки модар, барои ман хали духтар ё, ту худат амихе писар шав. Ту ягон вақт фикр накун, ки худат имрӯз қати духтарои урӯз айшу нушрат карда мегардӣ, дохили дискотека ба дискотека сигарет задаву арақ хӯрда, пива хӯрда мегардӣ, фикр мекунӣ, ки Аллоҳи меҳрубон барои ту ҳамсари покдоман насиб мекунад, дар ҳоле ки Аллоҳ хабирай. Инна Аллоҳа хабирун бимо таъмалун. Аллоҳи меҳрубон басирай, Аллоҳ бисёр бисёр бинандай. Чӣ дар ҳолати ошкор гуноҳ мекунӣ, чӣ дар ҳолати пинҳонӣ мекунӣ, Аллоҳ аз ҳар як кори мо огоҳай. Бо мегӯем, ки ин сухани мо нест, бародарои азиз, ки моро ҳақорат кунем. Мо банди осӣ гунаҳгора дашно. Ин сухани пайғамбар, сухани Худо аст.